салом алейкум бародарои ғариб. аввал лайка бизанед. шумо дар барномаи бо як тир орзуоти амалӣ ки қарор доред. Сбербанк ватсап поён дай рафтем дальша тамошо мекунем. биё ду нафар омадаиста. Дику ваҳ як моҳ медони матра чӣ хелот. салом алейкум. сози хуби брат. шумо дар прямой эфир ютуб канали мо қарор доред. бародаро да як салом бигин. салом алейкум. и хеле не брат. лайк просмотр ғалтидагиай. салом алейкум ғарибо. анам хеле салом алейкум ғарибо. гап нест ай шеринар. шумо ҳардутон рафиқен? сахт ҷураен? мо хеле сола ҷураем, ҷураи ҷонием. барномаи мо бо як тир орзуота амалӣ кунад. бозии мо як шарт дора. агар ҳамин шарта кадометон иҷро карда тонистен, дадри пул хо мерен дига. шумо дар шарти бозии мо розиен? розием. капидиш бача нагрес. бародарои ғариб лайка бизанем. бозии мо нав саршид. акасум надоре. Оригиналай. о и оҳана. оҳанаи шарти бозӣ ҳамие ки ман дар шумо $10,000 метиҳам рафиқтона паронем. $10,000? $10,000 нақд. не камои хеле не. ама қад ҷураи сахтем. ҷураем ака. хай $20,000 метиҳам. наличия ё ки картада? наличи пули шарақпарақ пачка ака шарақпарақшам ягон химо. $50,000 метиҳам. ҷурата парон. ям наличия ё ки наличка. ҷабё бародарои азиз то фикр кардан ёра шумо лайка бизанем, комментарияра бикафонен, видеора сторис кунен. зинда бошен. эй ту беақлӣ? ма чико кардам? $50,000 додесай. парон гуфтесатра. ту парон 25,000 таксим мекунем айҷа мерем. ту пула бигӣ тамом. точно тақсим мекунем. мардака словаш алола ту парон бё бирем. майли охирон бор кидат кадида. яка мо розием.